дар партави сиёсати инсонпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо мақсади иҷрои амалҳои хайру савоб ва дастгирии беғаразонаи оилаҳои ниёзманд имрӯзҳо соҳибкорони бонангу номус ва дигар шахсони ватандӯсту саховатпеша эҳсонкорӣ менамоянд. махсусан аз ҷониби шахсони хайрхоҳ ба эҳтиёҷмандон кӯмакҳои моддӣ расонида мешавад, ки дар ин замина аз ҷониби соҳибкори ҷавонмарди ватандӯст исмоили маҳмадзоир ба беш аз 2000 оилаи ниёзманд кӯмакҳои моддӣ расонида шуд. аз ин иқдоми ҷавонмардонаи соҳибкори саховатпеша сокинони ниёзманди шаҳри душанбе ва ноҳияҳои атрофи он ва инчунин даҳҳо оилаи вилоятҳои суғду хатлон ва бадахшон баҳраманд шуда эҳсонкории ин соҳибкори ватандӯстро намунаи возеҳи пайравӣ ба иқдому ташаббусҳои созанда ва инсондӯстонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон арзёбӣ намуданд. дастгирӣ намудани қишри ниёзманди ҷомеа аз амалҳои неки инсонӣ маҳсуб ёфта боиси роҳбаландии ин қишри ҷомеа мегардад ва худи инсони саховатпешаро низ шоду масрур мегардонад. мавриди зикр аст ки имрӯз дар кишвар расонидани кӯмак ба оилаҳои камбизоат, ятимону бепарасторон ва шахсони эҳтиёҷманд ба ҳукми анъана даромадааст. халқи сарбаланди тоҷик дар ҳама давру замон ба табақаҳои ниёзманд дасти ёрӣ дароз карда саховату ҳимматбаландии ибратомӯз нишон додааст. дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати кишвар дастгирии молиявии муассисаҳои ҳифзи иҷтимоӣ ва оилаҳои камбизоат афзалият дорад ва ин бартарият дар солҳои минбаъда низ боқӣ мемонад. ҳамчунин нафарони саховатпеша низ дар пайравӣ аз ин иқдомҳои башардӯстонаи ҳукумати мамлакат дасти кӯмак ба ниёзмандон мерасонанд. албатта сила намудани сари ятим ва меҳрубонӣ намудан нисбат ба онҳо низ амалест хайру савоб ва писандидаи инсон ки сармашқ мегирад аз иқдомоти башардӯстонаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон. кӯмакҳои моддӣ низ аз қабили орду биринҷ, шакару равған ва дигар маводи ғизоиро дар бар гирифта боиси хушҳолии ҳар як оилаи ниёзманд гардид. гуфта шуд ки дар асоси роҳнамоиҳои падаронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон шахсони саховатпеша ва соҳибкорони ватандӯст имрӯзҳо ба қишри ниёзманди ҷомеа ва афроди дорои ниёзҳои махсус дасти кӯмаку ғамхорӣ дароз мекунанд ки ин амали ҷавонмардонаи онҳо шоистаи таҳсин буда боиси рӯҳбаландии оилаҳои эҳтиёҷманд мегардад. дар воқеъ дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳифзи солимии аҳолӣ ва дастгирии кормандони ин соҳа диққати хоса равона шудааст. дар ин замина дастгирии маъюбону бепарасторон ва оилаҳои камбизоат низ аз назарҳо дур нест ва минбаъд низ онҳо ба ғамхориҳои хоса фаро гирифта хоҳанд шуд. дар хонаи чандин нафар рӯшанӣ пайдо мешавад. лабҳои чандин нафар дар лабҳояш табассум пайдо мешавад ва чандин нафар аз хона бурун намешавад, яъне ки хонашин мешаванд. ташаккур мехоҳем ки дар рӯзҳои сахтӣ паҳлӯи миллат ҳастанд ин гуна шермардони ватан. аз вилояти сухт салом шаҳри хуҷанд ду камазбуре ки равон карданд аз шаҳри душанбе аз номи соҳибкори ватанӣ, соҳибкори ҷавон ки омада расид мо қабул кардем. мо сокинони ноҳияи дурдасти баландкӯҳи муминобод аз иқдомҳои пешгирифтаи сарвари давлат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва соҳибкори ҷавон исмоили муҳаммадзоир миннатдорем, чунки онҳо кӯмаки худро ба деҳаи мо дариғ надошта кӯмаки худро расонданд ва миннатдориро аз номи тамоми мардуми ноҳияи муминобод ва махсусан деҳаи чашмасори ноҳияи муминобод ба соҳибкор исмоили муҳаммадзоир ва иқдомҳои пешгирифтаи ҷаноби олӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат эмомалӣ раҳмон мерасонем. бо мақсади иҷро намудани дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дастгирӣ намудани
طبقه نیازمند کمبزاوت امروز از شهر بختر ولایت ختلان صاحبکار انفرادی اسماعیل محمد ظاهر کمک خود را به زیاده از 300 خانواده ولایت مختار کوهستان بدخشان کردند و این کمک دسترس ساکنان ولایت مختار کوهستان بدخشان از ناحیه دروازسر کرده تقسیم گردید و امروز در شهر خاروق ولایت مختار کوهستان بدخشان ما این کمک را قبول کردیم و ما عرض و سپاس مننداری صمیمی خویش را از نام کل ساکنان ولایت مختار کوهستان بدخشان با این شخصان سخاوت پیشه و مخصوصا که در همین روزها از ولایت ختلان شهر بختر صاحبکار انفرادی اسماعیل محمد ظاهر کمک مادی غذایی خود را به ولایت مختار کوهستان بدخشان ارسال کردند و ما منندار هستیم.